ба маркази минтақавии хизматрасонии иҷтимоӣ ба пиронсолон ва маъюбони шаҳри Хуҷанд ҳарорасанҷи фосилавӣ, ниқоб, антисептик, набзсенкунак ва ширине тақдим гардид. Ин иқдомро ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди иттифоқи коллеҷу дармонгоҳи тибби халқи Чин ташкил намуд. Намояндагони дармонгоҳ аз лавозимоту таҷҳизотҳои табобатии минтақаи хизматрасонии иҷтимоӣ ба пиронсолон ва маъюбон дида намуда баҳои баланд доданд. Гуфта шуд ки ин охирин иқдоми дармонгоҳи тибби халқи Чин набуда, дар оянда низ идома дода мешавад. Все лечение мы получаем вовремя по назначению врача. Карантин мы соблюдаем, никуда не выходим, пока все вот находимся как в карантине. Ну, надеемся, скоро все это прекратится, что мы все равно уже ближе к цели, что все это закончится, эта эпидемия, и все будет хорошо. Минадори бошандагони имин марказро ба тибби халқи Чин мерасонам ки дастгирӣ карда истодиянд моро, антисептикҳо овардан, маскаҳо овардан. Раҳмат. дар хонаи пиронсолони шаҳри Хуҷанд ҳоло 53 нафар умр ба сар мебаранд. Аз ин миқдор 25 нафари онҳо мард буда, 28 нафарашонро занон ташкил медиҳанд. Аз моҳи апрели соли ҷорӣ ба ин марказ 3 нафар аз минтақаҳои гуногуни кишвар ворид шудааст. баҳри пешгирии бемории коронавирус бошад, тамоми чораҳои пешгирикунанда андешида шудааст. даромаду баромад ба ин минтақа манъ карда шудааст. ҳозир инҷо ҳеҷ каса мо намемонем ин даргоҳ ба даромданда. ҳеҷ кас намедарод. кӯмак карданӣ шавад, астаги дар метену мебраванд, даромданба намемонем. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди иттифоқи коллеҷ дармонгоҳҳои тибби халқи Чин дар шаҳри Хуҷанд давоми 3 сол аст ки фаъолият мебарад. тарзи табобат дар ин дармонгоҳ бо усули гиёҳдармонӣ ва сӯзандармонӣ ба роҳ монда шудааст. дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди иттифоқи коллеҷ дармонгоҳи тибби халқи Чин бемориҳои асёхандроз, ревматизм, артрит, касалиҳои пӯст, касалиҳои занонаву мардона табобат карда мешавад. зимни суҳбат профессори илмҳои урологӣ аз ҷумҳурии мардумии Чин гуфт ки 2 нафар бошандагони маркази минтақавии хизматрасонии иҷтимоӣ ба пиронсолон ва маъюбони шаҳри Хуҷандро ҳангоми муроҷиат ройгон ба ташхису табобат ба роҳ мемонанд. дастгирии шахсони ниёзманд ва хурсанд намудани онҳо кори хайру савоб мебошад. ин амали хайр дар кишвар дар ҳар як иду айём ташкил карда мешавад, чунки ба ҳукми анъана даромадааст. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Ғайрати Абубакр, Насимҷон Раҳимов барои бароми иттилоотӣ хабар.